зарба дар ҷавоб. нишастан ва рӯйхати ҳадафҳоро навистан осон ба назар менамояд, вале на ҳама инро карда метавонад. зиндагӣ хеле душвор аст, ҳамин хел не? баъзан вақт моро ба нактан равон мекунад, аз нав ба нав. лекин саволи асосӣ ин аст, ки шумо чӣ гуна ба ин ҷавоб медиҳед. боксёре буд бо номи Ҷеймс Бастер Даглас. бори дар ин муқобили Майк Тайсон ӯ ба нокдаун рафт. ягон кас баъд аз зарбаҳои Тайсон аз нокдаун нахеста буд. рефер қариб то 10 ҳисоб кард. 4, 3, 2, 1. денг денг денг. ӯро гонг наҷот медиҳад. ҳама хаёл карданд, ки дастер парид. Майк як-ду зарбаи дигар мезанад бо қуввалҳояш ба ҳамин тамом. Майк ҳам бо чунин эҳсосот ба майдон баромад. ӯ ҳоло дар иҳотаи ман дар кунҷи канат аст. ман ӯро медаронам. ман медонам, ки ҳоло бисёрии шумо дар чунин ҳолат ҳастед. зиндагӣ моро дар кунҷи канат ҷасб мекунад. таслим нашавед. сустӣ накунед. агар ки ин осон мебуд, ҳама инро мекард. агар ки ҳаёт туро аз по афтонад, ман мехоҳам, ки ту ба мисли Бастер Даглас рафтор кунӣ. Бастер рақобатро оғоз кард. ӯ дар ҷавоб зарба зад. тамоми ҷаҳон ба дидаашон бовар накарданд. ғамгин шуданд. Майк дар нокдаун аст. чӣ шуд? аз Бастер пурсиданд, ки чӣ хел ин тавр шуд. ӯ дар ҷавоб гуфт: пеш аз оне ки модарам вафот кард, ӯ ба ҳама гуфт, ки писараш Майк Тайсонро мезанад. ва ду рӯз пеш аз мусобиқа ӯ аз дунё гузашт. ман тасмим гирифтам, ки ё ҳамроҳ бо ӯ мемирам, ё барои ӯ зиндагӣ мекунам. ва ӯ Майк Тайсонро ба нокдаун равон кард. танҳо барои оне ки эътирозаш аз зарбаҳо дида қавитар буд. эътирозаш аз мағлубият дида қавитар буд. эътирозаш аз ҳама дардҳои дарунияш дида қавитар буд. барои ҳамин ман ба шумо мегӯям, агар натавонед дар ҷавоб зарба зада, агар шумо натавонед ба тамоми ҷаҳон негуфта, пас зиндагӣ ҳар рӯз шуморо ба нокдаун равон мекунад. бовар кун.